то 27 ноябр тамдид карда шуд. Дар ҳолате ки агар вазъи саломатиит хуб набоша ҳозӣ ва ҳуҷҷат аз дихтир дошта бош, қонунгузорӣ метавонад ки бо тариқи ҳалномаи суд аз ҳама пули камша барои падар муқаррар кунад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк мондана фаромӯш накунед. ахбороти нав баҳри шумо. тамдиди маҳдудияти парвоз ба 11 фурудгоҳи Федератсияи Россия. парвози ҳавопаймоҳо ба фурудгоҳҳои ҷанубии марказии Русия ки дар пайи оғози амалиётӣ дар Украина роҳандозӣ гардид, то 27 ноябр тамдид карда шуд. чӣ хеле ки медонед, тақрибан 3-4 моҳ шид ки ба 11 фурудгоҳи Федератсияи Россия парвозҳо қатъ гаштагиай аз сабаби ҷанг бо Украина ва ҳамира боз продлит карданд то 27 ноябра парвозҳо маҳкаманд ба 11 фурудгоҳ. мо фурудгоҳҳоро номбар мекунем, ба ҳами фурудгоҳҳо билет харидорӣ накунед. яъне ки ба фурудгоҳи Белгород, Анапа, Брянск, Воронеж, Краснодар, Курск, Липецк, Ростов ва дигар фурудгоҳҳо гуфта мешавад. аз ҷумла барои сафар ба минтақаҳое ки маҳдудият доранд, истифода аз фурудгоҳҳои Сочи, Волгоград ва Москав маслиҳат дода шудааст. касое ки мехоҳанд ба ҳамин шаҳрҳои номбаркардаи мо сафар кунанд, метавонед ки ба Волгоград сафар кунед, баъд дальшиша бо тариқи поезд ё ки бо тариқи мошин мерен, ё ки метавонед бо Сочи сафар кунед, баъд аз Сочи ба ҳамун шаҳрҳое ки парвозҳо маҳдудият доранд. ин буд як ахбороти муҳим ба маълумоти шумо расонидам. имрӯз оиди конкурс я аксия дорем, видеоша тамошо кунед марҳамат. имрӯз аксияи калонай, ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем, шанса ай даст натиҳем, танҳо як рӯзай. касое ки мехоҳанд ай конкурси мо билет харидорӣ кунанд, ин ҳами картаи Сбербанк да сумтона метавонед партоен. ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. ногуфта намона, аллакай 20% билетомона мо савдо кардем, нав 2 рӯз шидае ки билет фурӯхтестем. конкурси мо ҳамагӣ 46 дона приз дорад. шанси бурд кардан бениҳоят зиёд мебошад. чектона метавонед ки дар ин ҳами рақамҳои WhatsApp қатъи номтон роӣ кунед. шоҳҷоизаи конкурси мо конверти 100 000 рубла мебошад ва конвертҳои 50 000 рубларам дорад, конвертҳои 20 000 рубла ва 10 000 рубла. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Муродов нависонда: ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. ака, агар дар Тоҷикистон хизмат кардагӣ бошӣ, дар Русия хизмат мекунӣ ё ин ки не? касое ки соҳиби двойное гражданство мебошанд, бо интихоби худ дар як давлат хизмат мекунанд, ё дар Тоҷикистон ё ки дар Россия. Азизбек нависонда: илтимос ҷавоб те ака. салом ба шумо акаи Сорбон. саломатиҳо хуб? як савол дорам. пешакӣ раҳмат. ман ба хона равам, гашта биёям. ман ВНЖ дорам. дар аэропорт мигратсиони карта тиян гости ё ки работа нависан дар кор ака. ба шумо барори кор ака. дар ҳолате ки шумо ҳуҷҷатҳои худтона барои гирифтани шаҳрвандии Россия пешниҳод мекунед ва аввалан ба шумо ВНЖ ки метиҳанд, як справка да дастон метиҳанд. ба ҳамун справка шумо метавонед ки бе патент бигардед, яъне ки работа қайд мекунӣ намекунӣ, иш муҳим нестай. Сангов нависонда: салом алейкум акаи Сорбон. чо карден? созен хубен? саломатиё созай? худо ҳамавақт соз бошен. як савол дорам. чанд қашид нависесам, ҷавоб наметен. ман оператсияи гурда ва варикатсел кардагӣ, мара хизмат мебаранд, пешакӣ раҳмат. дар ҳолате ки агар вазъи саломатиит хуб набоша ҳозӣ ва ҳуҷҷат аз дихтир дошта бошӣ, даъват намешавӣ. вале агар баъди оператсия шигри худо ба по хеста бошӣ, соқи саломат бошӣ, ягон проблема надошта бошӣ, дигар даъват мешавӣ ба хизмат. Магомед нависонда: салом акаи Сорбон, ман патент спорида будам, ба Тоҷикистон рафтам ва баргаштани маро 2 моҳ мешавад. патентро гирифтан метавонам? илтимос ҷавоб диҳед. дар ҳолате ки патенти шумо тайёр мешавад ва берун аз Тоҷикистон мебироен ва диюмбора ки ворид шидем, бо айсари нав ҳуҷҷат пешниҳод мекунем барои гирифтани патент. тамошобинони азиз, ман дар ҳамиҷа як чиза ба ҳаматон тавсия метиҳам. касое ки дар шаҳри Москва дар метрои Люблино қарор дорен ва агар ба шумо квартира дар кор боша, як бародари тоҷик мон квартира сдават мекунад. ин миёнарав нестай, хонаи худшай ва бо нархи арзон муҳоҷирора квартира мегирад. ин ҳами рақамҳо да занг бизанен ё ки дар WhatsApp-аш ҳатман айноми ма гап занен, кори шуморо бо нархи арзон буд мекунад, ба хонаи гарм таъминтон мекунад. икромиддин нависонда: ассалому алайкум ака, хубӣ созӣ? дар бораи ғарибот давом додан гири видеоҳота. 95% муҳоҷирон аз қонунҳои Росия бехабаранд. хуб мешавад ки давом додан гирӣ, то ки бисёри муҳоҷирон бохабар шаванд ва аз қонунҳои Россия. ҳазор раҳмати калон ки моро тамошо мекунед ва дастгирӣ мекунед барномаҳои моро. ман дирӯз ӯ гапа ба хотире гуфтам ки чандин нафарҳо суханҳои қабеҳ нависондиянд ки дар бораи муҳоҷирон дигар гап назан ва ман гуфтам ки агар мардум розӣ боша, ман дигар дар бораи муҳоҷиро гап
занг мезанам. Вале дар комментарияҳо зиёда аз 80% мардум дастгирӣ кардиянд ва гуфтиянд ки барномаҳоро давом доданд. Валиев нависонда: ассалому алайкум бародари азиз, дар бораи алимент мефаҳмондӣ, агар шароит надошта бошӣ чӣ хел мешавад? қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон барои ситонидани алимент аз ҷониби падар ба фарзанд муқаррар кардагӣ ҳастае ки вобаста аз музди маош, вобаста аз даромади моҳона алимент ситонида шавад. Новобаста аз ӯе ки шароит ҳам надошта бошӣ агар, вале ҳатмияш супоридани алимент ба фарзанд. қонунгузорӣ метавонад ки бо тариқи ҳалномаи суд аз ҳама пули камша барои падар муқаррар кунад 160 сомон ё 180 сомона дар бар мегирад ва падар ҳамун қадар супоридан мегирад. дар ҳолатҳое ки падар шароити хуб дошта бошад то 400-500 сом алимент ситонида мешавад. Шербачаи тоҷик нависонда: ассалому алайкум ака, моддаи 237 мешавад ки бедоғи судӣ кунанд. Моддаи 237 кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авбошӣ мебошад ва дар ҳолате ки уголовни кодекс шид ҳатман шаҳрванд доғи судӣ мегирад. Мисол мегирем, агар дар ҳамин моддаи 237 дар қисми якумаш ҷарима таъин шидагӣ ҳастай, аз озодӣ маҳрум намекунанд мисол. Вале дар ҳолате ки шумо ҷаримаам пардохт кунед, и уголовни кодекс мебошад ва шаҳрванд доғи судӣ мегирад. А дар ҳолате ки административни кодекс бошад, яъне ки кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ бошад, дар ин ҳолат ҷарима пардохт кунед ва доғи судӣ намегиред. Мисол мегирем, агар кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 237 дар бораи авбошӣ омадагӣ аз се қисм иборат аст, яъне ки ҷанг кардан ё корчазанӣ кардан. А дар кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ дар моддаи 460 дар бораи майда авбошӣ омадагӣ, яъне ягон каса ту ҳақорат мекунӣ дар ҷои ҷамъиятӣ, и аллакай метавонад ки тура чанд нишондиҳанда ҷарима кунанд ё ки ҳабси маъмурӣ ҳам кунанд, агар доғи судӣ намегирад шаҳрванд. Матин Холов нависонда: ассалому алайкум бародар, нархи патент дар ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ қадар мешида бошад? Ҳамира бифаҳмон, регистратсия чӣ мешавад? Ман оиди ин масъала чандин маротиба фаҳмондум ба ҳамаи шумо. Вақте ки шумо патента дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуҷҷатҳоша меспорен, шумо пеш ай Россия рафтанатон патента намегирен. Вақте ки Россия мерен, сафар мекунен ва регистратсиятона дар дастон ки гирифтен, баъд патентона шумо дастрас мекунен. Оиди нархи навош ягон чӣ гуфта шидагӣ нестай ва маълум нестай ки чӣ қадар сум масраф мешавад. Ёров нависонда: ассалому алайкум ака, меган тоҷикҳоро депорт кардест, яна мегап ростай? ҳамасола пеш аз соли нав рейдҳои махсус ташкил мешавад ва дар ҳамин рейдҳо оиди патент, оиди регистратсия муҳоҷироро тафтиш мекунанд ва касе ки нелегально қарор дорад бе патент ё ки бе регистратсия, албатта ки ӯра депорт мекунанд ё видваренияш мекунанд ё ки ҷаримаш мекунанд. Ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бошед, ҳуҷҷатҳоятона дуруст тахт кунед, то ки мушкилӣ болои сари хитон наёяд. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.